Салому алейкум, Дӯстмурод Шарипов. Салом алейкум. Шуморо ба барномаи Шоу хушомадед мегем. Якчанд саволҳо буд барои шумо. Марҳамат, гӯш мекунам. Хуб, то ҷое мо медонем, шумо бо Рафоати Ҷамшед аллакай қисми сеюми суруди «Зангир набудумро» омода кардед ва рӯзҳои наздик, ба фикрам, қисми сеюмиш мебарояд, хел? Албатта, ҳамин ҳафта, рӯзи ҷумъа, қисми се мебарояд. Ва ҳунармандҳо, мо ҳунармандҳо ҳар як чизро воқеаашро нигоҳ мекунем. Воқеа ба мо бениҳоят муҳим аст. Дар ҳар як кино ё клип бошад, мо дар воқеа гирифтем. Рафоати Ҷамшедро сари фарзанд рафт гуфта куштему дигар хонума гирифта бо ҳамроҳмон суруд хонданд. Хайр, худатон тамошо мекунеду мебинед, ҳаловат бубаред. Шумо гуфтем, ки мо фоҷиаро нигоҳ кардем. Ҳақиқатан, дар ҳақиқат, барои чи Рафоати Ҷамшедро нагирифтем? Охи, дар ҳақиқат нигоҳ кардам, ки агар сеюмшам мекардам, ранги яку ду мешид. Барои ҳамин ман гирифтам камакак дигар. Хуб, як саволи дигар доштем. Ай куҷо ҳамин фикр ба сари шумо зад, ки шумо ҳамин суруда, ки идеяи ки буд, ки пешниҳод кард? Суруди «Зангир набудума»? Рости гап, ҳар як ҳунарманд дар ҷустуҷӯ аст. Мо солҳои зиёд аст, ки дар ҷустуҷӯем. Ма ҳамон вақташ «Қайтарма як», «Қайтарма ду» карда будем, бо ҳамроҳи гурӯҳи Арабшо будем. «Қайтарма як», «Қайтарма ду» кардем, «Қайтарма сера» вай расчёт гирифтем, ки ин мулло аису, ин мулло аису, ту клиентои мара гирифтӣ, ту клиентои мара гирифтӣ гуфта бояд ҷанг мешаванд. Ака, муллои ҳозирада, домулло Зиё, мо ҳаморо дар назар доштем. Ин худи солҳои 2008, 2007 буд. Ана баъд айвай «Кризис як», «Кризис ду» баровардем. Баъд айвай мақсад ҳами ягу ду. Ман бисёр чиё кардем, ки ягу ду бошад. Ина маълим буд, роли гунга бозӣ мекардам, ӯ ҳам ягу ду дошт. Ҳами, рости гап, чанд че мекардам, ки як, ду, се шавад, сеша намекардам. Ана айни ҳол ба орзуам расидам, ки «Зангир набудум» қисми як, қисми ду, қисми сеша кардам. Дар Инстаграм, дар сомонаҳои интернетӣ овоза аст, ки Донжуан ай пушти клипи «Зангир набудум як», ду мошин харида. Ростай? Албатта, рост, рост, и ҷои вайш нест. Бале, дуруст аст, дуруст. Хоб, як саволи дига буд. Шумо ба наздикӣ ягон филм пешкаш карданӣ ҳастед? Албатта, мо, рости гап, як се филмро ба навор гирифта истодаем: филми «Ёсин», филми «Муҳтоҷи бахт», дигар дар чанд филмҳо, рости гап, банд ҳастем. Аквай мумкин, ки то соли нав омода шаванду пешкаши тамошобинон гарданд. Хуб, агар мо як хоҳиш доштем, ҳам ин як хоҳиши на мост, балки мухлисони шумо аст, ки аз шаҳри Москва гуфтанд, ки бо Донжуван як барнома, яъне, омода кунем, ки то ки пешкаши мо гардад. Агар мо ба шумо пешниҳод кунем, ки як барномаи мо дар ровӣ шавед, шумо қабул мекунед? Албатта, қабул мекунам. Албатта, бемушкилӣ ман қабул мекунам. Хуб, пас барномаи Шӯхишоуро аз ин пас шумо дар сомонаҳои Дӯстмурод Шарипов ва Сомон Лайф шумо пеш мебаред, амхел? Албатта, баҳри мухлисҳо. Мухлисҳо ба мо чӣ хоҳише кунанд, мо санъаткоро бо мардум зиндаем, бо мухлисҳо зиндаем. Албатта, мо гапи ҳар як мухлисро ба назар гирифта, мо барои мухлисҳо кор ва фаъолият мекунем. Саломат бошед. Саломат бошед.